Салом алейкум бародаро, чиқален созӣ ҳамагата тенҷи давори навбати мо тарзи шинондани стаканчико оламахе об шмондему пешай шинондан як бор об мемонем мо намондем барои ки замин нам буд шинондемуш ниҳолора баъд як қатор об шмондем. Мақсад обязательно об монем ки чтобы шава мақсад оба сер шавад дуюм рӯза мақсад инкишофиша мақсад замин гарм намешавад хушрӯ мешинад. асосан мақсад баъди шинондан обязательно об мондан дар кор аст. ё дирспас ё серспас мемону и гапо намеравад. мақсад обязательно монем. саломат бошен, сарбаланд бошен. ниҳоло ҳастай заказ кунен. ниҳоло ин халмода камтар майдоро шинондем. А так барои клиентҳо калон-калону ҳастай. Занг бизанед любой точкаи Тоҷикистон. Тарафҳои Душанбе, Қирған, Ваҳдат, Фархор, Шаритоз, любой точка. Лиш би занг бизанед. Саломат бошен. WhatsApp ҳастай. Касе ки меҳмон аст, обязательно подписаться кунем, барои ки ҳама вақт мақсад информатсияи нави нав барои ишқибозои павлония мебурояд каналда. Саломат бошед.